наҷотбахшони тоҷик ду кӯнаварди русро дар натиҷаи як амалиёти ҷустуҷӯ дар атрофи қӯллаи озодӣ собиқ қӯллаи крожиневская пайдо кардаву наҷот доданд ин ду кунавард рӯзи шонда август соли дузоубчр ғайб зада буданд ҳар дуро рӯзи нузда август ба душанбе оварданд ва қарор аст бтку август онҳо ба русия به پیش نزدیکان خود برگردند سفارت روسیه در توجکستان روزی 20 می اوگوست سال 2024 خبر داد که روز 16 می اوگوست سال 2024 به سفارت در باره هنگام فتح قله کراژنیفسکایا سیمین قله بلندترین توجکستان گم شدن دو در روس معلومات رسیده است بخش کنسولی سفارت به طور فوری با کمیته ولایت فوقالعاده و دیگر نهادهای دولتی توجکستان در تماس شده است و در نتیجه برگزاری عملیات نجودی شهروندان روسیه پیدا کرده شده روز 9 اوگوست سال جاری به دوشنبه رسونیده شدند سفارت روسیه با ایزور سپاس به کمیته اولتای و دیگر افراد داخل در جستجوی شهروندان روسیه افزود که وضع سلامتی سیون خوب بوده آنها با بو خوشامدان خود تماس گرفتند و نقشه دارند که 21 می به روسیه پرواز کنند نام کونوردان نجات و تفصیلات دیگر عملیات نجات آنها نشر نشده است ваммо бо вуҷуди расман ба қуллаи озодӣ ва шудани номи қулла сафорати русия дар иттилоиаш ҳамчунон сарсахтона онро қуллаи краженевская ном бурдааст ёдовар мешавем дуруст як сол қабл н августи соли дс сездаҳ кӯнаварди рус ҳангоми фатҳи қуллаи озодӣ осеб дида аз як бошгоҳи кунавардӣ аз шаҳри дизержинскии вилояти москавро наҷотбахшони тоҷик бо чархболи ширкати сомон ейр аз қароргоҳашон дар майдони москвин воқеъ дар баланди чор ҳазору сесад метр аз сатҳи бар ба таври оҷел ба душанбе интиқол доданд чор кунаварди осибдидаро дар бемористон бистарӣ карданд сардори сарраёсати ҳимояти аҳолӣ дар кумитаи ҳолатҳои фавқулоддаи тоҷикистон генерал ҷамшед камолзода он вақт хабар дода буд ки сездаҳ кунавард баъди фати қуллаи крожиневская поин мефароянд ва яке аз онҳо ба ҷари афтода ҷароҳат бардоштааст кӯнавардони дигар худашон ӯро то майдони москвин оварда сипас наҷотбахшонро даъват карданд аз чор кунаварди осебдида ки дар душанбе ба дасти табибон супурда шуданд як кӯнавардро бо қабурғаи шикаста якеи дигарро ба далели сард заданд ва як занро бо шамолхӯрдагии шадид бистарӣ карданд ҳамаи онҳо ҳамчунин ба бемории кӯҳӣ гирифтор шуданд قوله اوزودی در تقریبا 285 کیلومتری شرق شهر دوشنبه در حدود جماعت لخش بالای نویه لخش در وادی رشت جایگیر شده است این قله را رو جغراف روس نیکلای کراژنیفسکی سال 1912 کشف کرد و به نام همسرش افگینیا کراژنیفسکی گذاشته بود با قرار حکومت توجکستان از 27 می سال 2020 تحت رقم 282 نام قله کراژنیفسکی به خولای اوزودی ایواز کرده شد